بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. الحمد لله رب العالمين. Ситоиш Аллоҳро, ки парвардигори ҷаҳониён аст. الرحمن الرحيم. Бахшояндаи меҳрубон. مالك يوم الدين. Фармонравои рӯзи ҷазо. إياك نعبد وإياك نستعين. Танҳо туро мепарастем ва танҳо аз ту ёрӣ меҷӯем. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Моро ба роҳи рост ҳидоят кун, роҳи касоне ки онҳоро неъмат додаӣ, на хашмгирифтагонӣ бар онҳо ва на гумроҳон.